суръати мошин 54 километр соат, яъне 54 километр дар як соат аст. Мошин дар як сония чӣ қадар масофаро тай мекунад? Савол аз ҷиҳати суръат гуфтагӣ, лекин ёкунед суръат километр соат гуфтагӣ, дар инҷо сония ва ай шумо чанд дар ҷавоб бинед метр аст, яъне бо метр боябед. ин саволро чӣ хел ҳисоб мекунем? аввал формулаи суръатро ба хотир биёрем. суръат баробар аст ба масофаи тай шуда тақсими вақти сарф шуда. акнун нигоҳ кунед, дар инҷо яке аз воҳидҳо километри соат, сония додагӣ ва метрро мепурсад. барои ин саволро кор кунам, биёен аввал аз ҳама роҳи осон ҳамин километри соатро ба метр сония гардонем. чӣ хел мешавад? роҳи гардондан 54, 1 километр ба хотир биёрем чанд метр аст? 1000 метр аст. 1000-ро менависем ҷои километр, 1000 метр. дар инҷо нигоҳ кунед, тақсим аст, соатро ба сония мегардонем, яъне тақсими 1 соатро бояд ба сония гардонем. чӣ хел мешавад? 1 соати мо 60 дақиқа буд ва 60 дақиқа мо 3600 сония мебошад. баъд агар инро мо содда кунем, ихтисор кунем, чӣ мешавад? нигоҳ кунед, анҷо 2 меравад ва чӣ мемонад? 540 тақсими 36 ва воҳиди он метр сония. вақте мо тақсимро иҷро кунем 15 мешавад, 15 метр сония аст. яъне чӣ манорад? суръати мо аз ҷиҳати метри сония дар як сония 15 метр аст. саволи худаш ҳам мемонад, дар як сония чӣ қадар мегӯяд? 15 метр. лекин агар дар 2 сония мепурсид, чикор мекард? рӯи формула ё ин ки дар 10 сония, дар 20 сония агар мепурсид, чикор мекард? формула мемонде. яъне воҳидҳои мо акун як хела шуд, 15 метр сония. агар мепурсид ки дар 10 сония чӣ қадар роҳро тай мекард, мо фақат зарб мекардем, яъне 150 сония. яъне савол ки худаш осон дар як сония мепурсад, худаш 15 метр вақте ки мо ина гардондем ба воҳиди метр сония ёфтем. лекин агар бо ябор такрорем 1 сония нею 2 ё ин ки 10 ё ин ки 100 сония мепурсид, аз рӯи формула рафта баъд масофаи тай шударо меёфтем.